салому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони канали Cupcake Click. чигунае ки барои шумо ваъда дода будем ки мо бозори кап бозори шаҳри душанберо ба навор мегирем. Инак мо дар даромадгоҳи бозор қарор дорем. ҳозир дар бозор ворид мешавем. хоб ина кап бозор ҳамида дар саҳари рӯз аст, одам кам аст. чанд сумай омадани бозор? Я сум буд, ду сум ши. Can Ламай? Göcan götürüp zalgamlara gel konuşmakta. Uca ijarasını can göcan sesini konuşmakta. Ya buram ya düşünmüşler. Озирам ҷанг аста? Oo, değil mi? Hakikaten. хоб ина даромадани бозор. Ина кавгоҳ. Кавгоҳи шикори. ҷанги. Худа имрӯз одам кам, тамоман вообще одам кам. Ина кавгоҳи сурак. Кавгоҳи сураки. Кавгоҳи сурак. Чуҷаҳан ё ки? Çüceymiş ola da ya. Чуҷаи Yoğun. Кавгоҳи ёғона? Инаи мавзеъе ки мебинем, инаи дар агар ҳозир кушода шавад ҷои кавҷанг аст. бозор нав шурӯъ шуда истадай. бозор аллакай одам камай баркушода. Инаиҷа майдон барои кавҷанг. Инаи майдон. Инҷа ҷои нишасти одамо мешинанд. инҷа майдони ҷанг. инҷада кавҷанг мешавад. кавгоҳи гаравӣ иҷада ҷанг мекунанд. ин атрофш ҷои нишаст дорад. мешинанд иҷада ҷанг медозанд. хуб ин ҳамихеле ки шумо мебинед, ҳамихел майдони кавҷанг. домо ҷамъ шуда истодем. инҷа кавгоҳи танимта кашор карагиян. ин инҷа созе хубен? назе хубе? саломатият хубе? шукр соз. саломат боше. ҳам қафастая якуна ино қафасҳои шикориву барои кап. ай 50 сомон сар мешаванд то 200 сомон. қафасти кап. ино таҳаққуқ қафас барои қафас. сеткаҳошон мейдон хӯракҳошон. ин кавгоҳи шикории ҷангӣ. кавг шумо яка? ин кавгоҳи ҷада кашон. ини қафасҳо ай 40 сум сар мешаванд. 40 сум сар мешавад то 200 сум. қафас не дон барои кавгоҳ. арзанай, гандумай, маҳсарай, мошай, кунҷидай. намуди дон ҳаст. роса бозор ина ҳамин кавга камина дирни мошина. инаи доно барои кав, мошай, арзана, инаи сихакам ҳастай. ин бозори ба файзай, ҳамаи чи ҳаст дар ин бозор. ин арзани сафед, кунҷид. хадани гапон ту. ин ҳалқаҳо
هستن این حلقای ترکیه ارگینال یا ترکیه این چند سون بود همون هر خواهد یک از اون سم بیتم را گایا که بگیری 370 میتون انا اینش 200 اینش 200 این 200 هم دستاده خیلی باید چه سیخکوشون هم هسته اینا سیخکوش هست ببینید حلقه خیلی خلاصه اینا بزرگ همه بزرگ اینا همه بزرگ وزیرشه آدم کمه نه سر شده ایستده که این پس دیگه بزرگ سر میشه خب خدا نگهبان تو برادران عزیز فراموش نکنید پادپیست بکنید لایک بمونید با نوارهای دیگر شما را انتظار است خدا نگهبان در پناه خدا باشه